Ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикони муҳтарам, ҳама кадar созин хубин, зиндаву сарбаланду хонавод бошед. Шербачо, имрӯз числа 4 октябр мебошад. Марҳамат, навори нави ҷадид, навори легендаҳоро баҳри шумо пешкаш мекунем. Шерунар мақсад ки як навори фақат Мерседес сечкаро ба навор гирифтем баҳри шумо пешкаш мекунем. Нафароне ки чунин мошинҳои фурӯшӣ, хонаҳои фурӯшӣ ёки заминҳои фурӯшӣ, хулоса дӯстон, барои реклама кардан, барои фурӯхтан чизе ки дошта бошед, марҳамат дар ватсаи мо 911 32 44 дурӯй кунед. Суратҳоро қатъи видеош иншоалло ки дар YouTube, TikTok, Instagram реклама карда фурӯхта медиҳем мошин ва хонаҳои шуморо, молу маҳсулотҳои шуморо. Навора лайк монед, дар канал подписатсия кунед. Иншоалло ки пушаймон намешавед. Ба ҳаматон тамошоби фаровонро хоҳон ҳастем. Диққат! Салом дӯстон, хуш омадед ба канали мо Насим ТЖ. Дӯстони азиз, кадомеатон аз ин канал хона, мошин, техника харидорӣ кардан мехоҳед? Аввал бо соҳиби маҳсулот шинос шуда, баъдан харидорӣ кунед. Пеш аз харидан ягон сум залог напартоен. Зинда бошед. Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонтон. дӯстони азиз, инак мо мегузарем ба аввалин сечкаи фурӯшои Мерседес сечка. Соли баромадаш 1998 сол мебошад ки мотор объём 2 литр, коробкаш механикаи, судишворияш бензин плюс газ, ҳардуш кор мекунад. Мошин гуфтагӣ ки дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Документҳои солонаш бурчидагианд ва қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи Дӯстӣ, яъне ки пешина ҷиликул, нарша 54,000 сомонаш мегӯяд ки боз муомила дорад. дӯстони азиз, нафароне ки сечкахар бошед, навора бо диққат тамошо кунед, яъне ки нархи наво аз 26,000 сомонӣ сар мешавад. Марҳамат, сечкаи прасӯи аст бо нархи 26,000 сомонӣ. Хулос 54 таш мегӯянд мошини якума, ҳамин мошина боз арзони хуб мешавад. Дар ноҳияи Дӯстӣ танҳо документҳош бурчидагианд. Хоб, рақамҳои ватсаби соҳиби мошини монедагӣ 906 020 4058 рақамҳои расид ки хади муроҷиат кунед. Аз номи ютуби мо Арзон ТЖ ки метавонед салом расонед. дӯстони азиз, инак дуюмин сечкаи фурӯши мо соли баромадаш 1994 мебошад. Мотор объёми 1,8, коробкаш бошад механикаи, судишворияш танҳо бензин хади ҳаракат мекунад. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. Расходаш гуфтагӣ ки дар 100 километр, яъне ки 9 литр расход дорад. Қарор дорад дар ноҳияи Вахш, нарша 26,000 сомонаш мегӯяд ки боз камтар ҳадида савдо мешавад. Нафароне ки дӯстони азиз мақсад сечкахар бошед, ина марҳамат ҳамеро мо ба шумо тавсия медиҳем ки сечкаи хуб аст. 94 сол, яъне ки 9 литр расход дорад. Дар рақамҳои охириш 1898 қадаи ватсап дорад. тариқи ватсап ҳатман занг бизанед. инак дӯстони азиз, мегузарем ба сеюмин эълони имрӯза. Мерседес сечкаи прасӯи соли баромадаш 1996 сол мебошад. Мотор объём 2 литр, коробкаш механикаи, судишворияш бензин плюс газ кор мекунад. Мошин гуфтагӣ ки дар ҳолати хуби техника мебошад. Мотор, коробка ходовой соз, срочна фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Нархи сечка 42,000 сомониш мегӯяд, боз камтарагида савдо мешавад. Рақамҳое ки дар рӯи экран мебинед дӯстони азиз, рақамҳои яъне ки дастӣ ҳамин соҳиби мошин ҳастанд. 95 88 26 26 кадом муроҷиат кунед. Аз номи ютуби мо Арзон ТЖ ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, нафароне ки дар комментария сечкаи универсал караванеша гуфтагид, марҳамат, шеринар. соли баромадаш 1998. Мотор объём 2,8, коробка передачи автоматикаи, судишворияш бензин плюс газ кор мекунад. Мошин дар беҳтарин ҳолат мебошад. яъне ки мотор, коробка ходовой соз, 4 баллони пачка, 4 электропакет, 1 сола пурра ҳуҷҷат дорад, 1 сол тонировка дорад. утилизатсия кардаги тайёр. Хулоса дӯстони азиз, мошин гуфтагӣ ки бе ягон камбудӣ расход дигар намекунед. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, нарша 79,000 сомон мегӯяд ки боз камтар савдо мешавад.
рақамое ки дар рӯи экран мебинед 907 86 86 79 қади ҳатман дар тамос боред. эълон ба хурду калон ба ҳама ёру дӯстон, ба ҳама подписчикон. дӯстони азиз, нафароне ки чунин мошинҳои фурӯшӣ дошта бошед ё ки хонаҳои фурӯшӣ марамад, дар ватсаи ман 911 32 43 44 қади роик не суратошон ё ки видеоша қади маълумотҳои пурраш дар яъне ки ютубу тиктоку инстаграм реклама карда хонаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. раҳмат барои дастгириятон. дӯстони азиз, инак дигари эълонмо Mercedes C4 ҳастад. соли баромадаш 1997 сол мебошад. мотори объёми 1.8, коробкаш механикаи, сӯзишворияш бензин плюс газ кор мекунад. мошин дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. кузовуш тоза, мотор, коробка ходовой соз аз учёт синемат кардагӣ тайёр. номерҳош транзит қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи C4 48 000 сомониш мегӯяд. моториш 1.8 простой буда. дар рақамҳои 881 11 48 48 қади рақамҳои яъне ки соҳиби мошин ҳаста метавонед муроҷиат кунед. маълумоти пурра аниқтаи C4-ро аз худи соҳибашон пурсон шавед. дар канали арзонтеҷа подписатсия кунед. ҳамарӯза аз наврҳои ҷолиб, аз нархи навои мошин, хона, техника ҳамарӯза иншоалло ки бохабар мешавед. инак дӯстони азиз, шашумин эълони мо Mercedes C4 легендарный, яъне ки Mercedes ҳаста ки нархша 95 000 сомониш мегӯяд. гази бензин кор мекунад. 1999 сол. мотори простой қад 1.8 автоматик, дар рӯи электропакет, мотор, коробка ходовой 100%, задни камера дорад. хулоса дӯстони азиз, ҳамаи навратош кор мекунад. автоматик монитори Android дорад. холас дӯстони азиз, кожни салон ин мошина чанд қад ки таъриф кунӣ арзанда. дар Душанбе қарор дорад. нархша 95 000 сомониш мегӯяд. дар рақамҳои рӯи экрана 918 79 40 49 қад муроҷиат кунед. маълумоти аниқтаашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. ин хеле нархҳоя дӯстон танҳо баличкои Mercedes медонанд ки мақсад нархи наво чӣ хела, ёра фақат ҳама одамон медонанд. навори оянда дӯстони азиз, яъне ки шумо балички кадом мошин ҳастед, Mercedes ё ки BMW ҳастед. дар комментария хоҳиш мекунем фикртонро бинависед, ҳаракат мекунем. боз агар ки бисёр BMW ки гирифт, боз бисёр BMW ки нависен, навори оянда боз навори BMW-ҳоро пешкаш шумо мегардонем. хоб дӯстони азиз, инак дигар эълонмо Mercedes C4 ҳастад. объёми 2000 сол. мотор 2, коробка автоматикаи, сӯзишворияш бензин плюс газ кор мекунад. мошин гуфтага дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша 79 000 сомониш мегӯяд. дар рақамҳои 94 46 43 00 қади ҳатман муроҷиат кунед. ҳамин мошина дӯстони азиз, мақсад пир ҳам шуда бошанд, 30 сола 35 сола ҳам шуда бошанд, не ки мошини беҳтаринай. балечикаш мухлисош беҳад мошини Mercedes бисёр дӯстони азиз. хоб инак дигари эълони мо, ҳаштумин эълони мо имрӯза мақсад 11 та C4 ҳастад бо нархҳои дастрас. 1995 сол. C4 простой бо мотори 1.8, коробкаш механикаи, бензин, газ кор мекунад. гази евро 4. кузовуш тоза, ба кор тайёр. қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархи мошина бошад 37 500 мегӯяд. мошина биё аз пеш бубин, проверкаш кун, ҳайш кун, мақсад маъқул кишид. боз камтарак дига саводо мешавад гуфтага, яъне ки саводо дар назди ҳамин мошин мешавад. рақамҳои соҳиби мошин 909 93 80 87 қади ҳатман дар тамос боред. барои моро мотиватсия додан дар комментария арзонтеҷа ба пеш мерасед ё ки моро баҳогузорӣ кунед. мақсад чӣ комментария кунед, чанд қай лайк, комменти бисёр гирифт, бо мода дӯстони азиз мотиватсия мета, ҳаракат мекунад наворҳои беҳтарин. ҳар рӯза дидем ки дар канали арзонтеҷа ва насиндеҷа наворҳои хуб ва беҳтарин барашон пешкаш кардем. хоб дӯстони азиз, C4 объёми, солиш 1998 сол. сӯзишворияш газу бензин кор мекунад. мошин дар беҳтарин ҳолат. задни камера, монитор, тонировка 1 сола пурра ҳуҷҷат тонировка дорад. утилизатсия кардагӣ тайёр. монитори Android, кожни салон, хулоса мошин ҳамаи наворотош кор мекунад. кондисионер ях, 4 дар электропакет. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки салоншон бениҳоят хуб дар дӯстони азиз. ранги ҳами свети берунаш дастанд.
нақша 79000 сомониш мегӯяд бо савдо мешавад. Дар рақамҳои рӯи экрандан охираш 71-20 дақиқаи ҳатман метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, охирон легендарни ҳастаи 1996 сол сечкаи фурӯшӣ сӯзишвориаш бензин плюс газ кор мекунад. мотор объём 2 коробкаш механикаи бензини худ дӯстон бахшиш қарор дорад. дар шаҳри Душанбе нарша 37000 сомониш мегӯяд. дар рақамҳои 901 11 30 86 ҳатман метавонед муроҷиат кунед. апаву хоҳаро, бордоро, ҳама каса зиндаву сарбаланд бошед. раҳмат барои дастгиритон. нафароне ки навбарҳои моро то охир тамошо карда бошад, хоҳиш мекунам дар комментария 500 плюс монем. хайр дӯстон, худованд нигаҳбонтон бошад.